ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор дорем ва мо дар бораи суханҳои гуфтаи рақиби лоиқ Рауш Манфио ва суханҳои Ҷастин Гейҷи оиди ҷанги навбатию бо Чендлер гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита чоя дам кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Ҷастин Гейҷи ҷанги беҳтарина мехоҳад пешкаши мухлисо кунад, аммо фикр мекунад ки Майкл Чендлер қатиш дар замин бо усули гӯштинг муҳориба мебарад. Гейҷи ва Чендлер рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC 268 бояд ҷанг кунанд. рақиби пешинаи Ҳабиб Ҷастин Гейҷи дар ҷанги навбатии худ бо Майкл Чендлер мехоҳад мухлисоша бо усули шикаст додани рақиб дар стойка хирсан кунад, аммо вай фикр мекунад ки Чендлер ҷанги пурдаҳшата вайрон мекунад. Вай ҳамаш дар ҳолате ки Чендлер гуфт ки як қадам ба қафо намемонад, аммо Гейҷи боша вай да бовар намекунад. Стилҳо ҷанги беҳтарина пешкаш мекунанд, дар ҳолате ки ҳарду ҷанговар росто дар стойка ҷанг кунанд. Аммо ма фикр мекунам ки ӯ ба пеш не ӯ ба ақиб ҳаракат мекунад ва лаҳзаи дар партер ғалтондани рақиба интизор мешавад. ма чунин фикр мекунам, гуфт Гейҷи. ҳатто агар Чендлер дар партер кор кунад, Гейҷи ҳамиқа сахт тайёрӣ дида ва боварӣ дорад ки рақибша нокаут мекунад. бо Гейҷи дар охир гуфт ки пас аз ин ғалаба ӯ ҷанг барои камарбанда интизор мешавад. Гейҷи пас аз турнири UFC 254 ки моҳи октябри соли гузашта баргузор шуда буд, ҷанг накардай. ҳамон вақт ӯ дар муҳориба барои камарбанд аз дасти Ҳабиб шикаст хӯрда буд. шумо чӣ фикр доред? Ки мебарад? Ҷастин Гейҷи ё Майкл Чендлер? ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. Рауш Манфио рақиби Лоиқ Раҷабов дар бораи ҷанги дар печсудаи худ бо Лоиқ Раҷабов якчанд сухан кард. Лоиқ беҳтарин ҷанговар аст, аммо ман фикр мекунам ки ҷанг бо Коллард барои ман хатарнок буд. Назар бо Лоиқ. Лоиқ Раҷабов дар раунди якум мушкилиро пешниҳод мекунад, аммо аз ҳисоби тобоварӣ дар ҳар раунд самаранокии ӯ ба поён мефурояд. Дар ман ҳамаш баръакс аст. ман метавонам раунди аввала безеб сар кунам, аммо дар раунди дуюм илова мекунам ва раунди сеюм боша беҳтару зудтар мешавам. бо ҷараёни муҳориба ман илова кардан мегирам ва ӯ боша баръакс. чанд қадаре ки ҷанг давом кунад, ҳамоқа беҳтар мешавад. ман дар ин муҳориба маъқулай. ман Лоиқа хеле ҳурмат мекунам. ӯ дар ҳақиқат беҳтарин ҷанговар аст. ман медонам ки ӯ қувваи маро нокаут кардана дорад ва гӯштини хуб мегирад. аммо ман фикр мекунам ин муҳориба назар ба ҷанг бо Коллард беҳтарин муҳориба мешавад. хотиррасон мекунам ки финали Гран При ПФЛ 2021 дар штати Флоридаи Амрико шаби 27 ва 28 баргузор мешавад ва мо аллакай маълумоти пурраро ҷамъоварӣ кардастем ва рӯзҳои наздик пешкаштон мекунем. барои ҳамин ба шабакаи мо обуна шуда зангулачаро гирён кунед, то ки аз хабарҳои ММА бехабар намонед. худи Лоиқ Раҷабов ба финал ба таври ҷиддӣ тайёрӣ дидастааст ва ӯ дар толори варзишии Стэнфорд ММА машқу тамрин кардастааст ва дирӯз дар вақти мусоҳиба бо обуначиҳо ё ин ки прямой эфир дар Инстаграм гуфт ки 11 килои дига бояд вазн партояд. ҳамчунин прямой эфир аз шабакаи дуюми Мокитаҷ ММА ном дора тамошо карда метонем. ссилкаи канал дар описанияи видео. ба Лоиқ Раҷабов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшону соҳиби $1 миллион шудана орзумандам. шумо чӣ орзумандем ба Лоиқ Раҷабов? ҷавобтонро ҳатман дар зери ҳамин видео дар комментария нависед. ман бошум ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ба шабакаи мо обуна шудан, лайка ба шата задан ва зангулачаро нокаут кардана фаромӯш накунед. иёқа вақти шуморо намегирад, аммо ман да мотиватсия метавад ки бо хабарҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонам. раҳмат ки видеоро то охирча тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, саломату сарбаланд бошед. хайр. Ай тоҷикисто, ҳамадан салом, мардои лоиқ, бачои тоҷик, ай тоҷик.